Насимҷон Шарипов намояндаи ҳаракати гурӯҳи 24-ро мақомоти Туркия пас аз 2 рӯзи боздошт озод карданд. тавре дафтари матбуотии ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24 дар фейсбуки худ менависад: ин дуввумин боздошти Насимҷон Шарипов дар 2 соли ахир дар Туркия аст, ки ҳарду маврид низ бо озодии вай ба поён мерасад. Насимҷон Шарипов соли 2018 бо ҳамроҳи Суҳроб Зафар, раиси гурӯҳи 24, бо дархости додситонии кулли Тоҷикистон дар Истанбули Туркия боздошт шуд, ки пас аз таҳқиқот мақомоти қазоии ин кишвар ҳардуро озод карданд. гуфта мешавад, ки Насимҷон Шарипов пас аз боздошт ва озодиаш дар соли 2018 аз Туркия паноҳандагии сиёсӣ дарёфт карда буд. Суҳроб Зафар, роҳбари ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24, фардои боздошти Насимҷон Шарипов зимни як суханрониаш дар шабакаи иҷтимоии YouTube гуфта буд, ки боздошти Шарипов барояшон ғайричашмдошт набуд ва ин интизориро доштанд, ки ҳар вақт эҳтимол дорад бо талаби Тоҷикистон онҳо боздошт шаванд. боздошти бародар Насимҷон, оно ки дирӯз дастгириш кардан, ин ҳам барои мо як бигем ки сюрприз набуд. як чизе набуд ки мо барои мо сюрприз шуда бошад, ки дар ҳолати шоке қарор гирифт. На, аз ин мо бо хабар будем, ки чунин бигем ки амалиёт бигем, чунин барномаи ҳам бо аст. ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24 соли 2012 аз сӯи тоҷири шинохтаи тоҷик Умарали Қувватов дар Русия таъсис шуд. додгоҳи олии Тоҷикистон дар моҳи ноябри соли 2014 фаъолияти ин созмонро мамнӯъ ва номи онро дар рӯйхати гурӯҳҳои ифротӣ ворид кард. Умарали Қувватов дар моҳи марти соли 2015 дар пайи сӯиқасд дар Туркия кушта шуд ва даҳҳо нафар аз аъзои гурӯҳи 24 дар Тоҷикистон ва Русия боздошт ва ба зиндон маҳкум шуданд.